assalomu alaykum do'ston va подписчикон азиз. дар навори имрӯза барои шумоён 13 сар қошхорбараҳои фурӯшие пешниҳод кардосем. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат дӯстон азиз, нархҳои дастр аст ки харидор кунтон мешавад. гӯсфандо қарор дорад дар вилояти Суғ дар ноҳияи Бобоҷон Гафуров. дӯстон азиз, ҳамин канали мо якум бор дорам гуфта ка обязательно канал ба подписаться кунтон и ёр дӯсто видеоролика поделиться кунтон. дар видео якта лайк ҳам монтон дӯстон азиз. агар қошхорбараҳо маъқул шавад, агар аз наздик рафта дида харидор кунтон дӯстон азиз. касоне ки аз хуҷанд ҳастанд, рафта бинтона мешавад. агар шумо адури дастпоштон агар масъалаи дастафкашам мебинанд дӯстон азиз, фақат аз гуфтаги нархҳо мо зиёд ё камтар карда масъалаи дастафкаша соҳиби мол мебинад. 13 сар қошхорбараҳои калон калон дӯстон азиз. дуруни 13 сар ба якта майдатарашай 4.5 моҳ шудагӣ мондаги ҳамаш боқӣ монда 5 моҳа 5.5 моҳа то 6 моҳа барашо дӯстон азиз. декабрский январский бараҳо ҳамаша хурдан саломатиш зор ягон хел камбудиш нест. ҳамаш думбадори фасон дӯстон азиз. ҳана ем ба парофтан барои насл гирифтан ҳама чизо мешавад дӯстон азиз. касоне ки харидор ҳастанд, марҳамат, нархҳои оптум ки савдо мешавад, агар не мо оптум харидор наметавонем гӯетон, агар не шумо агар се кас бошонам фурӯхтан мегирем, ако коме мехе ягон ёр дӯстотон оптум мехаридиго бошага, мана оптум харидтон се кас 4 кас тақсим карда гиритон мешавад дӯстон азиз. хана обши пула ҳисоб мекунтон, баъд тақсим карда гиритон мешавад. агар шумо якта худатон харида метавонанд гуфтаги одам бошага, марҳамат, якта худатон харидтон мешавад. 13 сар қошхорбара бо нархҳои оптум савдо мешавад. масъалаи нарху навош бошад, агар 2150 сомонӣ боз камтун муомила дорад. инчунин масъалаи дастафкаш фақат территорияи хуҷанд ройгон ташкил карда мешавад дӯстон азиз. агар ҳамин гуфтаги нархҳо мо харидтон, мумкин тарафҳои душанбеам дастафка мекунанд. масъалаи дастафкаша соҳиби мол мебинад. харидор бошага, марҳамат, занг зада харидор кунтон. хушҳоруд.